ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Айни замон қарор дорем дар Маяковский. Тамошобинони гиромӣ, аз ин тараф Правсоюз ва территория Якачинор мешавад. Болотар равем цирк. аз ин тараф дӯстони гиромӣ ба тарафи чап гардему поён равем 33 микрорайон ва ГАИ мешавад, управлени ГАИ. хонаи имрӯзамон дар ҳамин кӯчаи Маяковский ҷойгир аст. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ. аз 4 ошёна иборат мебошад. хонаи имрӯзамон дар якум ошёнаш қарор дорад. резош аз қафои бино мебошанд дӯстони азиз. назди садик дар дӯстони гиромӣ. бениҳоят як ҷои хуб, раҳи мошингард. марҳамат, бисёри бад гап намезанем. рафтем. дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. як хона гап бо масоҳати 37 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои советӣ. марҳамат дӯстони азиз, инҷо ҳуҷра истиқоматӣ мебошад. дар ин тараф ҳоҷатхона ва ҳамом ва инҷо бошад кухни ва балкон дӯстони азиз. марҳамат, якум аз ҳоҷатхона ва ҳамом шурӯъ мекунем. тамошобинони гиромӣ, хона қисман бо чизои чораш фурӯхта мешавад. ҳамин термикс ҳам меистад. аксарияти чизҳои хона меистад дӯстони азиз. мегузарем ба якум ҳуҷра. чхеле ки мебинед хона таъмир дорад. аз ҳамин ҳуҷра фақат кондитсионер ва шкафа мебаранд. тамом дигар глем, телевизор, дигар ҳама чизҳош меистад дӯстони азиз. аксарияти чизҳои хона меистад. хона чхеле ки гуфтем таъмир дорад. ҳама трезош пластикӣ ва решотка кардагӣ, яъне панҷара. ҷойгир аст дар кӯчаи Маяковский 25/5 дар наздикиш Садик, Мактаб, Литсей Президентӣ, Авранг, дута бозор дӯстони азиз, ҳам бозори Фаровон, ҳам бозори Аҷина бозор, раҳи Калон дар наздикиш аст ва дигар чизҳои даркорӣ. марҳамат, мегузарем ба кухни. инҷо тамошобинони гиромӣ, кухни мебошад. ҳамин шкафҳоям меистанд. шкафҳои нав мебошанд. дар хона отопление гузарондагӣ дӯстони азиз. отопление, свет, об ягон мушкил нест. ҳуҷҷатошам ҳамаш 100%. марҳамат, мегузарем ба балкон. марҳамат дӯстони азиз, инҷо давоми кухни. ҳамаи ҳамин чизҳо меистад. қатъи шкафош. аз ин чизҳо дӯстони азиз, яъне аз ҳаминҷо фақат холодильника мебаранд, тамом. лекин боз метавонем бо соҳиби хона маслиҳат кунем ки ҳамаи чизҳоям метавонад истад дӯстони азиз. нархи хона бошад $23000, 290,000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 21 ҳастанд, WhatsApp ва имо доранд. аз номи канали Dom TJ гап занед дӯстони азиз. ҳозир бошад дар ин тараф Садик ва раҳи мошингар. тамошобинони гиромӣ, ҷош ҷои бениҳоят хуб мебошад. ҳама чизҳои даркорӣ дар назди хона, ҳама чиз дастрас аст дӯстони азиз. марҳамат, аз номи канали Dom TJ гап занед. агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошем, ба рақамҳои барои реклама дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон. Dom TJ тавсия метиҳад.